шикояти муҳоҷирони тоҷик фармони Путинро дар бораи патент иҷро намекунанд. бархе аз муҳоҷирони кории тоҷик дар Русия шикоят доранд, ки маъмурони пулис ва баъзе аз корфармоён аз онҳо пардохти пули патентро талаб доранд. ин дар ҳоле аст, ки чанд рӯз пеш президенти Русия бо судури фармон муҳоҷирони кориро то 15 июн аз сабтиномаи иқомат, яъне регистратсия ва пардохти пули патент озод кард. вазорати корҳои дохилии Русия, ки умури муҳоҷиратро дар ин кишвар назорат мекунад, низ дар посух ба суоли ҳомиёни ҳуқуқ гуфт: шаҳрвандони хориҷӣ то 15 июн ҳақ доранд бе патент кор кунанд ва касе онҳоро ҷавобгар намекунад. гурӯҳе аз муҳоҷирони кории тоҷик рӯзи 27 апрел аз шаҳри Екатеринбурги Русия шикоят карданд, ки полис ҳар касеро, ки муҳлати сабтиномаи иқоматаш гузаштааст ва ё пули патентро напардохтааст, дастгир мекунанд. айни чунин шикоятҳо аз вилоятҳои дигари Русия, аз ҷумла Челябинск, Тver, шаҳри Санкт-Петербург ва ҳатто Москав, ки зери карантини шадид қарор дорад. бархе аз муҳоҷирон мегӯянд, бо талаби корфармо онҳо пули патентро супориданд, чун кордиҳанда таҳдид кардааст, ки агар пули патентро надиҳанд, аз кор меронад. дар сафорати Тоҷикистон дар Москва ва намояндагии хадамоти муҳоҷират мегӯяд: фармони президенти Русия содир шудааст ва дар тамоми қаламравии ин кишвар бояд амал кунад. муҳоҷирон бо такя ба ин амр ҳуқуқи худро ҳимоя кунанд, афзуд як муҳосиб дар намояндагиҳои расмии Тоҷикистон дар Русия. ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон ҳам мегӯянд, дар ҳар сурат муҳоҷирон набояд барои ин стеъмол пули патентро пардозанд, чун қонунан аз пардохти он озоданд. Валентина Чупик, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон дар Москав ва масъули созмони Тонг ҷаҳонӣ мегӯяд: ба ҳар гуна талаби пардохти пули патент муҳоҷирон ҷавоби рад бидиҳанд. пул надиҳанд тамом. хусусан вақте кормандони полис аз муҳоҷирони корӣ пардохти пули патентро талаб мекунанд, ба патент чӣ рабте доранд? ин талаби онҳо ғайриқонунӣ аст, чунки амри президент вуҷуд дорад. бар замми ин тавсияҳои методии сараёсати вазорати корҳои дохилӣ оид ба муҳоҷират ва посухи расмии ин вазорат ба суолҳои мо дар ин бора ҳаст. ҳамаи ин ҳуҷҷатҳои расмӣ ҳастанд, зерашон имзоҳои электронӣ ва рақами мушаххас доранд. хонум Чупик афзуд: ин шабурӯз ҳатто аз шаҳри Москва бо вуҷуди он ки карантин ҷорӣ шудаву гаштугузор бо гузарнома ба роҳ монда шудааст, полис аз муҳоҷирон патенту санади сабти иқомат мепурсад. ба пиндори ӯ, бо вуҷуди расман озод шудани муҳоҷирон аз пардохти пули патент, полис аз мақомоти минтақавии дастури ғайрирасмӣ дигаре гирифтааст. фикр мекунам дар минтақаҳои Русия ба раёсатҳои муҳоҷират фармони ғайрирасмӣ дода шудааст, ки муҳоҷиронро маҷбур кунанд пули патентро пардозанд, чунки буҷаи минтақаҳо холӣ аст. аз ин роҳ пур кунанд, иброз дошт ӯ. Махтовар Ҷумаев, як фаъоли ҷамъиятӣ ва ҳомии ҳуқуқ дар Русия мегӯяд: полис ба хотири надоштани патент ва ё гузаштани муҳлати санади сабтиномаи иқомат ҳақ надорад муҳоҷиронро ҷарима кунад ва ё аз кишвар ихроҷ кунад. аммо аксарияти муҳоҷирон дар ҷое ки дар санад сабт шудааст, зиндагӣ намекунанд. полис гоҳе аминро асос карда, бо баҳонаи вайрон шудани режими карантин, муҳоҷиронро ҷарима мекунад. аз ин рӯ ба ҳамватанон тавсия медиҳам, дар ин рӯзҳо бегузарномаи гаштугузор дар Москва ба кӯча набароянд. шарҳ дод Ҷумаев. дар Русия бинобар иттилои мақомдорони рус, беш аз 1 миллион муҳоҷири кории тоҷик кору зиндагӣ мекунанд. аммо мақомоти тоҷик шумораи муҳоҷиронро андаке беш аз 480 000 нафар гуфтанд. даромади ҳар чорумин хонавода бинобар арзёбиҳои созмонҳои байналмилалӣ дар Тоҷикистон аз ҳисоби муҳоҷират аст. соли гузашта муҳоҷирони корӣ танҳо аз Русия ба Тоҷикистон 2 миллиард و 576 миллион доллар фиристоданд. аммо ба сабаби густариши вирус дар Русия ва карантини муҳоҷирону бисёре аз корхонаҳо, коршиносон тахмин месозанд, ки эҳтимол имсол ҷайби муҳоҷирон холӣ шуда, пули зиёде ба кишвар фиристода натавонанд.